Сархати муҳимтарин хабарҳо. Дар як даргирӣ дар марз бо Афғонистон ду афсари тоҷик кушта шуданд. Муҷозоти 7 зан дар Язғуломи Ванҷ барои таълими динӣ. Ва дар Душанбе барои пешгирӣ аз фиреб ҳангоми хонахарӣ як иқдоми навро роҳандозӣ карданд. Салом аз Душанбе, бинандагони азиз. Барномаи навиди бомдодиро бо охирин хабарҳо имрӯз 25 декабр пешниҳоди шумо мекунем. Дар як задухӯр дар марзи Тоҷикистон бо Афғонистон ду афсари тоҷик ва чанд нафари мусаллаҳ аз Афғонистон кушта шудаанд. Мақомот ҳанӯз дар ин бора хабар надодаанд. Чанд манбаъ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ҳодиса рӯзи 24 декабр дар минтақаи Баҳораки ноҳияи Шамсиддин Шоҳин иттифоқ уфтод. Ба гуфтаи онҳо, даргирӣ байни марзбонҳои тоҷик ва як гурӯҳи мусаллаҳи қочоқбар аз Афғонистон сурат гирифтааст. Дар паёме бо акси ду афсари кушташуда, ки дастраси Радиои Озодӣ шуд, навишта шудааст, ки ҳангоми иҷрои вазифаи хидматӣ ҷангӣ дар задухӯрд бо гурӯҳҳои мусаллаҳи қочоқбари афғон захмӣ гардида ба ҳалокат расидаанд. Ҳамзамон дар бораи марги як сарбози тоҷик дар ин даргирӣ гузориш мерасад, вале феълан Радиои Озодӣ тасдиқи онро надорад. Дар ҳамин ҳол нашрияи ҳашти субҳи Кобул бо такя ба манобеаш навишт, ки дар натиҷаи тирандозӣ аз хоки Афғонистон ду марзбони тоҷик ва дар тирандозии ҷавобии нирӯҳои Тоҷикистон ду шахси мусаллаҳ аз Афғонистон кушта шудаанд. Ин ҳодиса дар рӯзе рух додааст, ки Тоҷикистон дар сарҳад бо Афғонистон 4 дидбонгоҳи навро ба истифода дод. Бино ба нигоштаи манбаъ, дидбонгоҳҳои нави сарҳадӣ дар минтақаи Баландкӯҳ ва душворгузари сарҳад бо Афғонистон сохта шудаанд. Дар як моҳи ахир аз хоки Афғонистон ба ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ва дарвози Тоҷикистон ду ҳамла сурат гирифта, 10 коргар аз Чин кушта ва захмӣ шуданд. Як додгоҳи сайёр 7 занро аз ҷамоати Язғуломи ноҳияи Ванҷ ҷазо додааст. Ҳукумати ноҳияи Ванҷ рӯзи 24 декабр дар саҳфааш дар Фейсбук хабар дод, ки онҳо ба таълими ғайрирасмии динӣ гунаҳгор ҳастанд. Мавқеи занон маълум нест. Дар аксҳое, ки мақомот нашр кардаанд, онҳо бо сари хам ва дар ҳузури як гурӯҳ аз сокинони ҷамоати Язғулом ва намояндагони мақомоти қудратӣ тасвир ёфтаанд. Додгоҳи сайёр занҳоро бар асоси моддаи 474 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Тоҷикистон ҷарима бастааст. Ин банди қонун аз 1125 то 1500 сомонӣ ҷаримаро пешбинӣ мекунад. 16 сол боз дар Тоҷикистон гирифтани таълими динӣ танҳо дар назди волидон ва ё муассисаҳои расмӣ ба мисли Донишкадаи исломӣ иҷозат аст. Созмонҳои ҳомии ҳуқуқ ҳамвора мақомоти Тоҷикистонро барои маҳдуд кардани озодиҳои динӣ танқид мекунанд. Намояндагони Кумитаи дин гуфтаанд, озодиҳои мазҳабӣ дар кишвар таъмин аст. Ҷамоати Язғулом дар ноҳияи Ванҷ чанд соли ахир дар пайванд ба боздошти сокинони он ба иттиҳоми ифротгароӣ дар сархати расонаҳо қарор дорад. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз як ҷинояти мудҳиш ва ё қатли падар бо дасти писар хабар дод. Вазорат рӯзи 23 декабр бо нашри баёнияе гуфт, як падари 69-сола ва писари 40-солааш зоҳиран ҳангоми сархӯшӣ бо ҳам ҷангу даъво кардаанд, ки бо фоҷиа поён ёфтааст. Ба иттилои вазорат, ҳодиса рӯзи 20 декабр дар ноҳияи Ишкошим дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон рух додааст. Дар баёния омадааст, падар ҳангоми даъво бо белча ба дасти писараш зад ва писари хашмгин дар ҷавоб падарро бо чангаки оҳанин куфт, ки ӯ рӯи оташдон афтода баъд аз чанд соат ҷон додааст. Назари муттаҳам ба ҷиноят маълум нест. Ӯ ҳоло дар боздошт аст. Дар Тоҷикистон қатли падар бо дасти писар аҳёнан рух медиҳад ва ҷинояте ғайриқобили тасаввур дониста мешавад. Донишҷӯи яке аз донишгоҳҳои Қазоқистон бо корд ба омӯзгор ҳамла кардааст. Дар натиҷа муаллим аз гардан захмӣ шудааст. Нисбат ба донишҷӯ парвандаи ҷиноӣ боз шуда, ӯро дастгир кардаанд. Сабаби муноқиша ва кордкашӣ дар донишгоҳ чӣ буд ва маъмурият дар ин бора чӣ мегӯянд? Гузориши ҳамкори мо дар ҳамин бора аст. Хабари кордкашии донишҷӯи донишгоҳи Алмато ё Алт Юниверсити дар Қазоқистон ба сӯи омӯзгор аввал дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд. Ҳодиса дар ҳоҷатхона рух додааст. Дертар ин навори 4-сонияӣ аз маҳалли воқеа дар шабакаҳо нашр шуд. Пулиси Алмато гуфт, дар пайванд ба воқеа парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. Ҳодиса дар ноҳияи Алмато рух додааст. Гумонбарро дастгир ва дар боздоштгоҳи муваққатӣ ҷой карданд. Парвандаи ҷиноӣ боз шуда, мақомот ҳодисаро таҳқиқ доранд. Ҳамлагар донишҷӯи соли дуввум будааст. Дар донишгоҳ мегӯянд, ҷавон дар дарсҳо пурра ширкат мекард ва рафтори оромона дошт. Пас аз ҳодиса вай талоши фирор кардааст, вале муҳофизон дастгир намуданд. Ба нақли бархе донишҷӯён, муноқиша аз баҳс бар сари баҳо сар задааст, ки аз як фан дар чоряки зимистона ба ӯ гузошта шудааст. Ба ӯ баҳо намонданд ва бинобар ин ӯ мехост ба муаллим теғ занад. Омӯзгори фанни математика буд. Вале раҳбарияти донишгоҳ ин иддаоро рад мекунад. Ба гуфтаи масъулон, ҳоли омӯзгор хуб аст ва ба кор баргаштааст. Омӯзгор ба ҳоҷатхона медарояд ва донишҷӯ зуд аз паяш меравад. Ӯ бегапи зиёдатӣ бо корд муаллимро таҳдид мекунад. Хушбахтона, омӯзгор зиндаву саломат аст. Ҳоло имтиҳон дорад, ҷароҳати ҷиддӣ нагирифтааст. Ҳоло маълум нест, ки донишҷӯ аз донишгоҳ хориҷ мешавад ё на. Нисбат ба ӯ барои авбошӣ парванда боз шудааст. Барои ин то 7 сол зиндон пешбинӣ шудааст. Навиди бомдодиро бо хабарҳои дигар пай мегирем. Дар Душанбе дар назди ширкатҳои сохтмонӣ ё нуқтаҳои фурӯши биноҳои нави истиқоматӣ QR-кодҳои махсусро насб мекунанд, ки ин, ба гуфтаи мақомот, аз ҳолатҳои фиреб хӯрдани харидорон зимни хонахарӣ пешгирӣ мекардааст. Дар ин бора Раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе рӯзи 24 декабр хабар дод. Насби QR-кодро дар назди сохтмони биноҳои нави истиқоматӣ Сарраёсати меъморӣ ва шаҳрсозии Душанбе оғоз кардааст ва ба гуфтаи мақомот, бо ин роҳ харидор қабл аз харид ё бастани шартнома бо ширкати сохтмонӣ метавонад дар бораи сохтмон маълумоти заруриро пайдо кунаду бисанҷад. Яъне бо скан кардани QR-код ё рамзи насбшуда тавассути телефони худ муштарӣ имкон дорад бубинад, ки оё ширкат санади расмӣ мисли қарори лоиҳакашӣ, шиносномаи бино ё қарори иҷозаи сохтмонро дорад ё на. Ба гуфтаи мақомот, ин иқдом бо дастури шаҳрдорӣ ва ба хотири пешгирӣ аз хатарҳо ҳангоми хонахарӣ роҳандозӣ шудааст. Солҳои ахир бо зиёд шудани сохтмони биноҳои нав дар пойтахт баҳсу шикоятҳо низ аз кори ширкатҳои хонасоз, ҳолатҳои фиреб хӯрдани муштариён ва ё фурӯхта шудани як хона ба чанд нафар бештар шудааст. Дар Тоҷикистон аз ин пас барои шикори бабри барфӣ, як ҷонвари зебои нодир, мумкин аст гунаҳгорро то ба 8 сол ба зиндон маҳкум кунанд. Бабр ё паланги барфӣ, ки онро паланги осиёмиёнагӣ меноманд, дар кӯҳистонҳои Помир дар Тоҷикистон сукунат дорад ва ҷонвари дар вартаи нобудӣ аст. Дар кодекси ислоҳшудаи ҷиноӣ, ки раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 17 декабр онро имзо кардааст, барои фурӯхтани паланги барфӣ ҳам ҷазо таъин шудааст. Бар асоси кодекси пешинаи ҷиноӣ, барои шикору куштани ин ҷонвари зебо аз 3 то 5 сол ҷазо медоданд. Бар асоси санади нав, барои шикору куштани фурӯхтани бабри барфӣ аз соли оянда ҷаримаҳои бузург то 220 ҳазор сомонӣ ва ё 8 сол зиндон пешбинӣ шудааст. Дар Тоҷикистон теъдоди бабри барфӣ ё осиёмиёнагӣ андаке афзуда аз марзи 500 сар гузаштааст. Агарчи то кунун гузорише дар бораи шикори бабри барфӣ дар кишвар нарасидааст, ҳамлаи онҳо ба чорвои мардум дар Бадахшон ва видеоҳои дастгиру озор додани онҳо дида шудааст. Ва дар ин лаҳзаи барнома бахши як рӯз дар таърихро мебинем, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 25 декабрро фаро мегирад. 25 декабр пайравони дини масеҳии католикӣ ҷашни милоди масеҳро таҷлил мекунанд. Бар асоси таълимоти дини масеҳӣ дар ин рӯз Исои Масеҳ таваллуд шудааст. Ин муҳимтарин иди сол барои католикҳои ҷаҳон буда, маъмулан дар ин рӯз пайравонаш дар намози ид дар калисо иштирок карда, дар ҳар оила дастурхони идона таҳия мешавад. Дар Тоҷикистон аксар масеҳиён пайрави мазҳаби православии масеҳӣ буда, ба иллати тафовути тақвим милоди масеҳро рӯзи 7 январ ҷашн мегиранд. 25 декабри соли 1890 зодрӯзи яке аз шарқшиносони барҷастаи рус ва устоди мактаби шарқшиносии Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Озарбойҷон Евгений Бертелс аст. Ӯ 67 сол умр дид. Ӯро донишманди бисёр қавии забону адабиёти форсу тоҷик ва муҳаққиқи осори классикони мисли Фирдавсию Низомӣ ва равияи тасаввуф мешиносанд. Дар тақвияти мактаби шарқшиносӣ дар Тоҷикистон саҳми зиёд гузоштааст. 25 декабри соли 1991 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ҳайси як кишвари мустақил ба расмият шинохт ва соли 1992 муносибатҳои дипломатии байни ду кишвар барқарор шуд. Ҳамкориҳо бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро мақомот дар Тоҷикистон аз авлавиятҳои сиёсати хориҷии ин кишвар меноманд ва ҳамкории муштарак алайҳи терроризм ва дар соҳаҳои маорифу тандурустӣ аз бахшҳои фаъоли ин равобит гуфта мешавад. Мулоқот дар чаҳорчӯби 35-ами яке аз маъмултарин маҳфилҳои машваратии миёни кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дониста мешавад. Субҳи имрӯз дар бархе аз бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон арзиши доллар бетағйир мондааст. 100 доллари амрикоӣ бо нархи 912-915 сомонӣ харидорӣ ва 928 сомонӣ фурӯхта мешавад. 1000 рубли русӣ имрӯз ба 116-117 сомонӣ баробар аст. Қурби расмии Бонки Миллии Тоҷикистон каме фарқ мекунад ва барои имрӯз чунин таъин шудааст. Бинандаи азиз, ташаккур барои ҳамроҳӣ. Хабарҳои дигарро дар идомаи рӯз аз сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдову тамошо кунед. Хайр, то мулоқоти дигар.